لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бинандагони гиромӣ, алҳол мо шумо дар барномаи ютубӣ шабакаи интернетӣ Маркази Исломӣ қарор дорем ва имрӯз мавзӯи мо ростқавлӣ аст, ки ростқавлӣ наҷоти ҳаёт аст, суҳбат хоҳем дошт. Ва албаттара ки ин ростқавлӣ, забони пок доштан бисёр аз нигоҳи Қуръон ва суннат аҳамияти бузург дорад. Ва чуноне ки Парвардигор дар каломи поки худ мефармояд: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Чунон ки Парвардигори оламиён дар ин каломи поки худ мову шуморо огоҳ мекунад, ки эй касоне ки имоне ба Худо доред, яъне ки имон ба ягонагии Аллоҳ, ба тавҳиди Худо бовар доред, اتقوا الله, аз Худо битарсед. Дар навбати аввал мо тақво, худотарсиро бояд пеша кунем. Яке аз нишонаҳои тақво ва худотарсӣ ҳамин аст, ки дар давоми ояи муборака амри Парвардигор аст, ки وقولوا قولا سديدا, ва ҳар вақто ки сухан мекунед, сухани рост ва устувор аз забони шумо берун шавад. Яъне ки як нишонаи имондорӣ ба Аллоҳ ва ба рӯзи қиёмат ҳам ҳамин аст, ки инсон ҳар гоҳе ки сухан мекунад, ҳатман ки қавли садид, қавли устувор, сухани рост, устувор аз забонаш берун шавад. Ва бинед ки يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Худованд дар давоми ин ояи муборака таъкид мекунад, ки ба сабаби ростқавлӣ, ростгӯӣ, покзабонӣ Худованд аъмоли инсона ислоҳ мекунад ويغفر لكم ذنوبكم, ва мағфират мекунад, мебахшад гуноҳони бандара. Ва албаттара ки дар ин ояи муборака дар давоми оят ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, ҳар касе ки итоати Аллоҳ ва расули Аллоҳа мекунад, пас ба таъкид як комёбии бузурга ба даст овардааст. Ба сабаби имон овардан, ба сабаби тақворо пеша кардан, худотарсиро пеша кардан, ки мо дар мавзӯъҳои тақво суҳбат доштем. Ва яке аз нишонаҳои тақво ва парҳезгориам ҳамин аст, ки фармонбардории Аллоҳ анҷом бидиҳем ва ҳеҷ гоҳ нофармонӣ накунем. Ва яке аз фармонҳои Парвардигори оламиёнам ҳамин аст, ки قولوا قولا سديدا, ва ҳар вақто ки сухан мекунед, сухани рост ва устувор аз забони шумо берун шавад. Яъне ки ҳеҷ гоҳ сухани дурӯғ, ғайбат, туҳмат, буҳтон, обрӯи як мусалмона резонидан ё ин ки дашном додани як бародари худ, ҳамватани худ, албаттара аз нигоҳи Қуръон ва суннат маҳкум шудааст. Ки дар ҳамин мавзӯъ мехостам як ишорае, ки аз ҳадиси паёмбари гиромӣ, расули акрам صلى الله عليه وسلم аст: سباب المؤمن فسوق, яъне ки дашном додани як бародари муъмин, як ҳамватани худ, ин худ албаттара ки як фосиқиву фоҷирӣ аст, як гуноҳи басо бузургам ҳаст. Ва албаттара ба забони пок доштан ва муроқиби забон будан, умед аст, ки инсон комёбии бузурга ба даст меорад, ба хотире ки ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, ҳар касе ки итоати Аллоҳа мекунад ва итоат аз расули Худо мекунад, албатта ки инсон як комёбии бузурга ба даст меорад. Ба сабаби забони поку рост доштан, яъне ки сухани росту устувор гуфтан, инсон ҳатман ки ба як комёбии бузург ноил мегардад ва ҳамзамон аъмоли инсон ислоҳ мешавад. Бинем, ки имрӯз дар ҷомеа ҳаст баъзе нафарое, ки дар байни мардум аъмолшон ислоҳ нест, яъне ки ҳамчун як шахси хуб, як шахси накӯ шинохта намешаванд. Баъзан аз ҳисоби чӣ? Аз ҳисоби зиёд сухани дурӯғ гуфтан, зиёд ваъдахилофӣ карданшон, албаттара ки дар байни мардум обрӯю эътибори хосае надоранд. Ва мову шумо мехоҳем, ки ҳам дар дунё ва ҳам дар қиёмат обрӯ, эътибор ва Комёбии муваффақ дошта бошем, ноил бигардем, ҳатман ки бояд ки тибқи ҳамин ояи Парвардигор, ки дар каломи поки худ мефармояд, мо ҳатман ҳар вақто ки сухан кардем, бояд ки сухани мо сухани рост ва устувор бошад. Ва дар ҳадиси Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ки قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة. Паёмбари Худо дар ҳадис мефармоянд, ки ҳамоно сидқ, ростгӯӣ инсона ба некӣ мебарад ва некӣ инсона дохили ҷаннат мекунад. Ва аз ин ҳадис чунин бармеояд, ки мо ҳатман мехоҳем, ки дар ин дунёи фаношавандае, ки Худованд мову шуморо офаридааст ва тамоми махлуқота, албатта, дар як озмоишгоҳ қарор дорем, яъне ки киштзор аст. Мо барои қиёматмон дар ин дунё кишт мекунем бо амалҳои худ, бо корҳои хайру савоби худ, бо хидмати падару модар, бо таълиму тарбияи фарзанд. Ва ин ҳадис роҳнамо аст бар мову шумо, ки албатта ҳар касе ки сухани рост, устувор аз забонаш берун мешавад, ин сухани рост ва устувор инсона ба некӣ мебарад. Яъне ки инсон вақте ки сухани рост, устувор аз забонаш берун шид, дурӯғ аз забонаш дур мешавад, ғайбату туҳмату буҳтон дур мешавад, яъне ки аз баъзе гуноҳҳо инсон пок мегардад. Ва замоне ки пок ки гашт инсон, ҳамин сухани рост инсона ба некӣ мебарад ва некӣ инсона дохили ҷаннатш мекунад, ки яке аз сабабҳои дохил шудани ҷаннати банда дар чӣ будааст? Дар ана ҳамин сухани рост ва устувор баён кардани як шахс аст. Ва дигар ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисшон мефармоянд: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Паёмбари Худо дар ҳадис мо шуморо таъкид мекунанд, ки ҳар касе ки имони ба Аллоҳ, яъне ки имон ба ягонагии Аллоҳ дошта бошад ва имон ба рӯзи қиёмат дошта бошад, ки воқеатан ҳам қиёмат омаданист ва дар омадани қиёмат ягон шакку шубҳае нест, ҳатман чӣ кор кунад? فليقل خيرا. Ҳар гоҳе ки сухан мекунад, ҳар сухане ки аз забонаш берун мешавад, бояд сухани хайр бошад, сухани пандомез бошад, сухане бошад, ки дар он хайру савоб дида шавад. أو ليصمت. Агар сухани рост ва устувор аз забонаш берун намешавад, кам аз кам чӣ кор кунад? Кам аз кам хомӯширо ихтиёр кунад, ки ҳамин дар баъзе мавриду дар баъзе маҷлис, албатта, ки ҳамин хомӯшӣ бисёр як манфиати калон дорад аз оне ки сухани дониставу нодониста аз забони инсон берун мешавад. Ва дар дигар ҳадисам Паёмбари Худо бисёр таъкидҳо кардам ва мо имрӯз дар ин барнома мехостем, ки аз сухани Қуръон ва суннат, яъне ки аз ҳадисҳо баён кунем, то ки ин суханон далил ҳастанд, ҳуҷҷат ҳастанд бар мову шумо. Ва ҳар касе, ҳар бинандае агар ба ин суханони осмонӣ ва ба суханони Паёмбари Худо ба яке амал кунад, албатта ки комёбии бузурга ноил мегардад, ки قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك. Паёмбари гиромӣ дар ин ҳадисшон мефармоянд, ки أمسك عليك لسانك, ҳамеша муроқиби забонат бош, яъне ки дар истилоҳи дигар забонатро лаҷом бизан, яъне ки ҳеҷ гоҳ мо нагузорем, ки аз забони мо ҳар сухани носазо, сухани дурӯғ берун шавад, ки дар ояи муборака аст, ки Худованд мефармояд дар масъалаи сухани дурӯғ, ки أستعيذ بالله: ألا لعنة الله على الكاذبين, яъне ки ألا لعنة الله على الكاذبين. Огоҳ бошед, ки лаънати Худо болои ҳамон нафаре аст, ки сухани дурӯғ аз забонаш берун мешавад. Ва ин ҳадис далели он аст, ки мову шумо муроқиби забонмон бошем. Агар инсон муроқиби забонаш набошад, албатта ки وليسعك بيتك, хонаи худша хароб мекунад. Яъне ки дар хона инсон замони фаро мерасад, ки муҳаддисин баён мекунанд, ки болои уммати Паёмбари Худо замони фитна меояд, ки дар он замон, албатта ки дар хона нишастан, хомӯш будан, яъне ки дар ҳамон баъзе ҳолатҳои фитна, на дар ҳама вақт, дар баъзе ҳолатҳои фитна, ана ҳамон аз оне ки забондарозӣ мекунему беандешона сухан мекунем, боиси фитна мегардад. Мо дар хона бошему аз фитна дур бошем ва кӯшиш кунем, ки хонаи дунёи худа Ва хонаи охирати худа хароб накунем, албатта, ки барои мо хубтару беҳтар аст. وابك على خطيئتك. Ва барои камбудиҳо гуфтанд, барои он саркашиҳое, ки инсон анҷом додааст дар ҳоли ҳаёташ, чӣ саҳвану, чӣ қасдану, чӣ надониста, албатта, ки инсон бояд чӣ кор кунад? Оби чашм кунад, то ки Худованд إن الله تواب رحيم аст, ё ки إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين аст. Худованд дӯст медорад тавбакунандагонро ва дӯст медорад шахсоне, ки зоҳири худшонро пок мекунанд, яъне ки чӣ забон бошад, чӣ чашм бошад, чӣ дасту по бошад, зоҳири мо бояд зоҳиру ботини худа пок бисозем. Ва барои камбудиҳое, ки анҷом додем дар ҳоли ҳаёт, ҳатман ки дар ин дунё бояд кӯшиш кунем, ки тавбаву истиғфор дошта бошем, оби чашм кунем. Ва ин ҳадис, чуноне ки гуфтем, мо бояд кӯшиш кунем, ки муроқиби забонмон бошем. Рӯзе Паёмбари Худо صلى الله عليه وسلم дар Мадинаи Мунаввара аз қабристон гузашт мекарданд ва дар наздикии ду қабр истод шуданд. Ва фасли баҳор буд ва амр карданд ба асҳоби киром, ба ёронаш, ки ду қисмат аз шохи дарахте, ки ҳамон замон сабз буданд, ду қисмат шохи дарахта биёранд. Ва Паёмбари Худо صلى الله عليه وسلم болои он қабрҳо гузошт ва гуфтанд, ки то замоне ки ин шохаи дарахтон сабз ҳастанд, зикри Худоро мекунанд, тасбиҳу таҳлилу таҳмиди Худоро баён мекунанд, то он замон ана ҳамон савоби зикру тасбеҳе, ки аз забони, аз ҷониби ана ҳамон шохҳои дарахт баён мешавад, Худованд ба баракати он азоби соҳиби ин ду қабрра бардошта мекунад. Ва асҳоби киром пурсиданд, ки ин ду соҳиби қабре, ки болошон азоб аст, ба кадом сабаб, ба сабаби кадом амалҳо болои инҳо азоби Парвардигор шудааст? Ва Паёмбари Худо гуфтанд, ки на он қадар амали бади зишти, яке дар масъалаи забонаш эҳтиёт намекард, яъне ки суханчин, суханбар буд, ки لا يدخل الجنة قتات، لا يدخل الجنة نمام омадааст, ки дохили ҷаннат намешавад шахсе, ки суханчин аст, суханбар аст, сухани як шахсията ба як шахсияти дигар мебарад ё сухани як маҷлиса ба маҷлиси дигар мебарад, яъне ки أمسك عليك لسانك. Мову шуморо Паёмбари Худо дар ин ҳадис таъкид мекунанд, ки муроқиби забонат бош, яъне ки сухани рост, устувор, ва кӯшиш накунем, ки сухани дурӯғ ё ки суханбар, суханчин бошем, ки ин суханчинӣ ва суханбарӣ як мавзӯи алоҳида аст. Фақат мо як ишора мекунем, ки агар инсон забони худша муроқиб набошад, лаҷом назанад, забони худша эҳтиёт накунад, албатта, боиси азоби қабри инсон мегардад, ки ҳамон замон Паёмбари Худо гуфтанд, то замоне ки ин як шохе аз дарахт зикр мекунад, зикри Худоро мекунад, азоби қабр бардошта мешавад. Ва дар ҳамин маврид бисёр мехостем, ки муроқиби забон бошем. Лаббай, салому алайкум раҳматуллоҳ. Салом алайкум. Ва алайкум салом раҳмат. Савол додан мумкин аст? Хоб, хоб, гӯш мекунем. Натиҷаи ростқавлӣ чӣ бошад? Натиҷа чӣ бошад? Масалан, одам, инсоне, ки рост қавл мезанад, натиҷа чӣ бошад? Натиҷаи ростқавлӣ? Бале. Саломат бошед. Дар ин ҷа бинандаи гиромии мо дар масъалаи натиҷаи ростқавлӣ савол доданд ва мо ҳадисе, ки баён кардем, ба охир мерасонем, баъдан ҷавоб мегардонем. Ва албатта, инсон замоне ки муроқиби забонаш бошад, ҳам хонаи дунёш обод аст, ҳам хонаи охираташ, яъне ки хонаи дунёш, дар хонааш тинҷиву хотирҷамъӣ барқарор аст ва дар хонаи охираташ, яъне ки Худованд ба сабаби ростқавлӣ, ростгӯии инсон азоби қабрро аз болои банда бардошта мекунад. Ва ин бародари бинандаи гиромии мо дар масъалаи натиҷаи ростқавлӣ савол карданд, ки натиҷаи ростқавлӣ чи аст. Албатта, ки натиҷаи ростқавлӣ ин ба даст овардани ризомандии Худо аст, ризомандии Парвардигор аст, ки Худованд дар ояе, ки баён кардем, мову шуморо таъкид мекунад, ки يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Эй касоне, ки имон овардед, аз Худо битарсед ва ҳамвора ҳамнишини ростгӯён бошед. Яъне ки бинед, ки ба сабаби ростқавлӣ, ростгӯӣ инсон Парвардигори худша аз худаш розӣ мекунонад. Ва кӯшиш мекунем, ки мо дар Ҳоли ҳаёт қарор дорем. Дар ҳадиси дигарам омадааст, ки муъмин метавонад, ки дузд бошад, муъмин метавонад, ки зинокор бошад, аммо муъмин метавонад, ки ҳаққи як бародарша бихӯрад, аммо муъмин ҳақ надорад, ки дурӯғгӯ бошад. Яъне барои он сухан, барои он амалҳои зишту баде, ки гуноҳ ҳастанд, анҷом додааст, инсон тавба кунад, боз гардад, Худованд тавбаи инсонро қабул мекунад. Дар ҳамин сухани дурӯғ гуфтанам агар инсон тавба кунад, қабул мекунад. Аммо муъмин ҳеҷ гоҳ бояд, ки чӣ кор накунад? Шахси дурӯғгӯ набошад, шахси ростқавл бошад, ки ба сабаби ростқавлӣ инсон ризомандии Парвардигора, хушнудии Парвардигора ба даст меорад. Яъне ки натиҷаи ростқавлиам ҳамин аст, ки Парвардигор аз банда хушнуду розӣ мешавад. Ва дар ҳадиси дигар омадааст, ки قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Яъне ки шахси мусалмон, зебогии исломи як шахси мусалмон ҳамон замоне исбот мешавад, ки шахси мусалмон корҳои молояъниро аз худаш дур кунад, яъне ки сухани лағву беҳуда ва суханоне, ки ягон маънӣ надорад, ва кору амалҳое, ки ягон зебу зинат намебахшад барои инсони мусалмон, шахси мусалмон. Ҳатман бояд, ки шахси мусалмон кӯшиш кунад, ки ана ҳамон гуфторҳои ноҷову носазора аз худаш дур кунад, ки ба сабаби ана ҳамон ростқавлию ростгӯӣ инсон чӣ кор мекунад? Албаттара, ки худша зебо мекунад. Мо дар зоҳир бинем, барои зебо зоҳири худмон либосҳои хуб ба бар мекунем ё ки барои зебо будани хонае, ки истиқомат мекунем, хонамона чӣ қадар зебу зинат медиҳем, то ки хонаи истиқоматии мо, ҷои кори мо, утоқи кории мо ё ки ватани азизи мо зебо бошад, кӯчаву хиёбонҳои мо зебо бошад. Барои ин ҳамаи зебогиро истифода мебарем. Барои зебогии ислом ҳатман мо бояд чӣ кор кунем? Бояд, ки ростқавл бошем. Лаббай, гӯш мекунам. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳазрат, як савол доштем. Хоб. Ҳазрат, ҳамин ростӣ дар тиҷорат чӣ аҳамият дорад? Ростӣ дар тиҷорат. Саломат, сарбаланд бошем. Зинда бошед, ака. Бинандаи дигари мо дар масъалаи ростӣ дар тиҷорат чӣ натиҷа дорад гуфта савол додан. Бисёр саволи ба мавридам ҳаст, ки дар баъзан дар ҷамъияти мо ҳам дида мешавад. На ҳама тоҷиру на ҳама соҳибкоро, мо дар нафси иззати ҳама намерасем. Албатта, ин ҷамъият аст, мешавад камбудӣ дар байни соҳибкоро бошад, мешавад камбудӣ дар байни аҳли илм бошад, ходимои дин бошад. Яъне ки мо имрӯз кӯшиш мекунем, ки ҳамон нафароне, ки даст ба камбудӣ мезананд, таъкид кунем, огоҳ кунем, ки албатта ростӣ дар тиҷорат боиси баракат дар тиҷорат мешавад. Лабай. Ассалому алайкум, домлаи муҳтарам. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Як савол доштем. Гӯш мекунам. Ростӣ дар дин чӣ ҷой дорад? Ростӣ дар дин Чӣ ҷой дорад? чӣ ҷой дорад ростӣ дар. Саломат, сарбаланд бошем. Ин саволи баъдии мо аст: чӣ ҷой дорад? Ва саволи пештар, ки ростӣ дар тиҷорат чӣ аҳамият дорад, Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисшон аст, ки мо мафҳуми ҳадиса баён мекунем, ки Паёмбари Худо гуфтанд, ки дар тиҷорат дурӯғ гуфтан барои шахси дурӯғгӯ сабаби фурӯхтани моли як шахси савдогар мешавад, аммо боиси аз байн рафтани баракат дар ҳамон тиҷорат аст. Яъне ки ростӣ сабаб мешавад, ки дар тиҷорат баракат шавад, ва дурӯғ гуфтан дар тиҷорат, камбудии мола пӯшонидан, айби мола зоҳир накардан, яъне ки як ҳамватани худа, як бародари мусалмони худа фиреб кардан боиси баракат аз тиҷорат бардошта шуданаш мешавад. Яъне ки соҳибкори ватании мо, тоҷирои гиромии мо, азизи мо, ҳамагӣ кӯшиш кунем, ки ҳеҷ гоҳ фикр накунем, ки ин ризқ дар дурӯғ гуфтан аст. Ризқа дар фиреби мардум бошад. Ҳеҷ гоҳ дар ин ақида набошем, ки Худованд ояҳое ки баён кардем, мову шуморо роҳнамоӣ ва таъкид мекунад, ки мо ростқавлу ростгӯ бошем, ки дар ростӣ албатта ки комёбӣ аст. Фақат фоза фавзан азимо аст, ки пас ба таъкид як комёбии бузурга инсон ноил мешавад ба сабаби рост гуфтан. Кӯшиш кунем, ки соҳибкорои муҳтарам, тоҷирое ки ҳастем, ҳатман дар ин мавзӯъ мо бояд ки ризқа, бараката аз ҳалол бидонем. Лабай. Алло, салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Довлат муҳтарам, хуб ҳастед, сӯзем? Шукри Худо. Ростқавлӣ дар дӯстӣ чӣ медиҳад, ҳазрат? Ростқавлӣ дар дӯстӣ, ростқавлӣ. Саломат, сарбаланд бошед. Дар дӯстӣ мо кӯшиш мекунем, ки мухтасар саволҳоро ҷавоб бигардонем, барое ки саволи пешин буд, ки ростӣ дар дин чӣ ҷойгоҳ дорад. Албатта ки ростӣ дар дин ҷойгоҳи махсуси худша дорад, ки бинен, дар ояи петар гуфтем, ки огоҳ бошед, гуфт Худованд, огоҳ бошед, ки лаънати Худо шахсоне аст, ки дурӯғгӯ ҳастанд. Инналлоҳа ло яҳди ман ҳува мусрифун каззоб. Ва бинем, ки Худованд мегӯяд: инналлоҳа ло яҳди, ҳамоно Худованд ҳидоят намекунад шахси исрофкор ва шахси дурӯғгӯра. Ва ин албатта ки ростӣ дар дин чӣ қадар аҳамияти бузург дорад, ояҳое ки пештар гуфтем, мо такрор намекунем ва ҳамин ишораро мекунем, ки инналлоҳа ло яҳди ман ҳува мусрифун каззоб, Худованд ҳамоно ҳидоят намекунад, роҳнамоӣ намекунад, яъне ки ҳамон шахсе ки исрофкор аст, исроф дар вақт, исроф дар мол, яъне ки исроф, зиёдаравиҳое ки мекунад инсон, албатта ва ҳамзамон дурӯғгӯ аст, Худованд ҳидоят намекунад. Ва албатта ки ростқавлӣ, ростӣ дар дин ана ҳамин қадар ҷойгоҳи хоси худша дорад. Ва ростқавлӣ дар дӯстӣ, ва албатта ки мову шумо ба якдигар бародар ҳастем, чӣ дар дӯстимон бошад, чӣ дар додугирифтмон бошад, чӣ дар тиҷоратмон бошад, чӣ дар тамоми умури зиндагимон, ҳатман бояд ки мо ростқавлу ростгӯ бошем. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки ростқавлӣ дар дӯстӣ албатта ки сабаби поянда мондани дӯстии мо гардад. Агар дар дӯстӣ, Худои нохоста, ду бародар, ду дӯст якдигарро замоне ки фиреб мекунанд, якдигарро дурӯғ мегӯянд, албатта ба гузашти андак вақт вай ошкор мешавад, ки дӯст чӣ будааст, дурӯғгӯ, ки сабаби шикасти ду бародар. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Акай, як савол буд. Хоб, гӯш мекунем. Чаро ростӣ муҳим аст ва он инсонро ба чӣ чиз мебарад? Чаро ростӣ муҳим аст? Саломат бошед. Ва албатта саволе ки нотамом монд, мо мухтасар ҷавоб гардонда истодем аз ҳисобе ки вақти мо камтар аст. Ва ростӣ дар дӯстӣ ҳатман ки риоя шавад, ва дӯстие ки ба хотири Худо аст, мо ба хотири Худо бояд якҷо ҷамъ бошем. Ва медонем, ки ростӣ дар дӯстӣ дар рӯзи қиёмат, замоне ки Худованд инсонията, башарията дубора зинда мекунад, ва ҳамин дӯстие ки аз барои Худо буд ва дӯстие ки дар мобайни ду бародар фиребу якдигарро истифода бурдан набуд, дар рӯзи қиёмат ҳамин дӯстӣ ҳамон қадар қуввате дорад, ки инсонро аз майдони маҳшар, ҷое ки чӣ қадар гармову тасфон аст, чӣ кор мекунад? Гирифта зери сояи арши Парвардигор бурда ҷо мекунад, ки дар он замон ғайр аз сояи Парвардигор, арши Парвардигор, дигар сояе вуҷуд надорад. Лабай. Ассалому алайкум, акай домло. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Як савол дорем, ҳамин ростӣ ва ростқавлӣ чӣ ва он чӣ маъно дорад? Ростӣ, саломат бошед, ва ростқавлӣ. Набошед. Ростӣ ва ростқавлӣ. Бинем, ки дар дӯстӣ ростӣ Чӣ қадар муҳим аст, ки инсона ҳам дар дунё ва ҳам дар қиёмат ба як қуллаҳои баланд, ба як комёбиҳои муваффақ, муваффақиятҳои бузург ноил мегардонад. Ва буд саволи мо: чаро ростӣ муҳим аст? Албаттара, ки ростӣ ба хотири оне муҳим аст, ки дар он ризомандии Парвардигор аст. Мо мехоҳем, ки мо итоати Қуръону ҳадиса дошта бошем, ҳатман бояд чӣ кор кунем? Мо дар гуфтаҳои Парвардигор, албаттара, ки мустақим бошем, истиқомат дошта бошем, ки Худованд дар дигар ояи муборака мефармояд, ки فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Бинед, ки Парвардигор мо шуморо амр мекунад, ки иҷтиноб кунед аз бутҳои палид ва иҷтиноб кунед аз сухани дурӯғ. Яъне ки сухани дурӯға аз бутҳое ки палид аст, аз бутпарастӣ зиёд бадтар таъкид карданд, ки ин сухани дурӯғ гуфтан аз бутпарастӣ дида кори ношоиставу носазо аст. Яъне ки чаро ростӣ муҳим аст? Ҳамин қадар муҳим аст, ки мо бояд ки ҳатман ростгӯ бошем ва ростқавл бошем. Ва саволи дигари мо буд: ростӣ ва ростқавлӣ чӣ маъно дорад? Албаттара, ки ростӣ ва ростқавлӣ ин сухани рост устувор аст, ки яке аз нишонаҳои имондории бандаам ҳамин аст, ки Худованд дар сураи Муъминун мефармояд, ки أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Бинед, ростқавлӣ ва ростқавлӣ маъниша бинед, ки яке аз нишонаҳои имондории банда, яке аз нишонаҳои муъмини комёбу муваффақ, ки Худованд дар ин ояи муборака чандин сифатҳои муъминҳои комёба баён карданд, ва яке аз сифатҳои муъмини комёб, баъд аз оне ки муъмини комёб гуфтанд, الذين هم في صلاتهم خاشعون, ки муъмини комёб ҳамон муъминоне ҳастанд, ки дар намозшон хушӯъ ва хузӯъ доранд, ба ҳузури дил, ба як ихлос, ба як муҳаббат ибодатшонро анҷом медиҳанд, ва ҳамзамон والذين هم عن اللغو معرضون, ва муъминҳои комёбу муваффақ ҳамоно касоне ҳастанд, ки сухани лағву беҳуда, корҳои лағву беҳудара аз худшон дур мекунанд. Яъне ки ана ҳамин ростӣ ва ростқавлӣ маъниш ҳамин аст, ки мо ба сабаби ростӣ ва ростқавлимон муъмини комёб ба ҳисоб меравем ва кӯшиш мекунем, ки дар ин дунёе ки Худованд мову шуморо ҳаст кардааст, аз мо сухани носазо, ноҷо берун нашавад. Ва мо дар атрофи ҳадиси суҳбат доштем, ки من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه, яъне ки зебогии исломи як шахси мусалмон ҳамон замоне исбот мешавад, ҳамон замоне исломаш зебо мешавад, ки инсон корҳои ما لا يعنيه ра ки аз худаш дур ки кард, албаттара, ки исломаш зебо мешавад, як мусалмони зебо, муаррифгари ислом мешавад он шахс. Ва имрӯзҳо мо мебинем дар баъзе ҳолатҳое, ки аз ҷониби баъзе шахсҳое ки суханҳои носазо берун мешавад, суханҳои дурӯғ берун мешавад, таҳқир мекунанд, дашном мекунанд. Албаттара, ки ин ана ҳамин суханҳои лағву беҳуда, суханҳое ки маънӣ надорад, албаттара, боис мешавад, ки исломи як шахс чӣ кор кунад? Ҳамон мусалмон худаш доғдор шавад. Ва мехоҳем, ки мо мусалмоне бошем, ки воқеатанам дар исломи мо зебо бошад ва мо кӯшиш кунем, ки дар дунёе ки Худо мову шуморо офаридааст, ҷойгоҳи худмона дошта бошем. Ҳатман мо бояд ки кӯшиш кунем, ки аз суханҳое ки Худову пайғамбар бар мо амр кардааст ва дастур додааст, мо бояд ки пайравӣ аз ана ҳамон гуфтаҳои Худо дошта бошем, ки дар ҳадиси дигар омадааст, ки الصدق ينجي والكذب يهلك. Албаттара, ки ин ростӣ худ наҷот аст ҳам дар дунё ва ҳам дар қиёмат, ва дурӯғ гуфтан, албаттара, ки ин ҳалокат аст. Имрӯзҳо мебинем, ки зиёди нафароне ҳастанд, баъзе Ашхосе ки ба сабаби сухани дурӯғ ва ё ин ки шоҳидӣ бар дурӯғ додан чӣ кор мекунанд, ба чӣ мусибатҳо, ба чӣ мушкилиҳое дучор намешаванд. Ва мову шумо мехоҳем, ки комёбу муваффақ бошем, ҳатман бояд чӣ кор кунем? Аз мову шумо, бандагони Худо, ҳатман сухани рост ва устувор берун шавад. Ва дар мавриди чандин фоидаҳое, ки аз ростқавлӣ ба даст меояд, мехостам чанде аз онҳоро, то ки фурсат дорем, суҳбат дошта бошем. Якумин фоида ва манфиате, ки ба сабаби ростқавлӣ инсон ноил мегардад, ин албаттара ки амри Худованд ва ҳукми Худоро ба ҷо овардан, яъне ки ба сабаби ана ҳамон ростқавлию ростгӯӣ банда метавонад, ки Худованди Худо хушнуду розӣ кунонад, ки далели ин ояи муборака ҳам ҳамон аст, ки Худованд дар Қуръон мову шуморо огоҳ кард, ки «Ё аюҳаллазина оману ттақуллоҳа ва куну маа содиқин». Эй касоне ки имони ба Аллоҳ овардед, имон ба ягонагии Парвардигор ва ба рӯзи қиёмат имон овардед, ҳатман аз Худо битарсед, ки бозгашти шумо ба сӯи Парвардигор аст, ва ҳамоно ҳар вақто ки сухан кардед, сухани рост гӯед ва ҳамроҳи рост бошед. Ва куну маа содиқин. Албаттара ки ҳамнишини ростгӯён бисёр як фазилату дараҷоти хоси худша дорад дар дунё ва ҳам дар қиёмат. Ва ояи дигари муборака аст, ки Худованд мефармояд: «Аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим, бисмиллаҳи рраҳмони рраҳим. ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم». Ва Худованд дар ин ояи муборака, бинен, фоидаву манфиати ростгӯиро бинен, ки чӣ қадар фоидаву манфиати бузург дорад, ки Худованд дар ин каломи поки худ мефармояд: ҳар касе ки итоати Аллоҳ ва итоати расули Аллоҳа мекунад, Худованд барои ин гуна онҳоро ба ҳамроҳи касоне ҳастанд, ки дар рӯзи қиёмат Худованд бар онҳо неъмати бузурге додааст. Шахсоне ки итоати Аллоҳ ва расули Худоро мекунанд, ин гурӯҳ мардум дар рӯзи қиёмат ҳамроҳи он нафароне ҳастанд, ки Худованд барои он гурӯҳ чӣ кор кардааст? Бисёр неъматҳои бузург ато кардааст. Аз он гурӯҳҳо яке минаннабиин, аз минаннабиин, ҳамроҳи паёмбарон, ва сиддиқин, ҳамроҳи ростгӯён, ва солиҳин, ҳамроҳи накӯкорон, ва шаҳидон. Ки бинен, чӣ зебо аст ҳамнишинӣ дар рӯзи қиёмат ҳамроҳи паёмбарону ростгӯёну шаҳидону накӯкорон. Албатта, ин бисёр як фазилату дараҷоти басо бузургам ҳаст, ки ба сабаби ростгӯӣ Худованд инсона ба ин дараҷот, ба ин ҷойгоҳи басо баланд ноил мегардонад, ки чӣ мерасад, баробари оне мешавад, ки дар рӯзи қиёмат ҳамнишини паёмбарон бошад инсон, ҳамнишини ростгӯён бошад. Ин ростгӯӣ ҳамин қадар муҳим аст, ки ҳар касе ки итоати Аллоҳу расули Худоро мекунад, дар рӯзи қиёмат ҳамроҳи паёмбарон, ҳамроҳи ростгӯён, ҳамроҳи ки дар роҳи Худо шаҳид шиданд, ё ин ки имрӯзо мебинем афсарону сарбозоне, ки аз мову шумо дар роҳи муҳофизати марзу буми ватан ҷони худа қурбон карданд. Албатта, ин як дараҷоти шаҳидӣ аст, ки дар рӯзи қиёмат бисёр мартабанд аст. Баъд аз паёмбарону ростгӯён Худованд дараҷоти шаҳидон, солиҳин, ки дараҷоти накӯкорон, эҳсонкорон, шахсоне ки созандаву ободкор ҳастанд. Имрӯз бинед, дар ҷамъияти мо ҳам кам нестанд нафароне, ки ҳамватанои мову шумо чӣ қадар накӯкору эҳсонкор ҳастанд, созандаву бунёдкор ҳастанд. Дар рӯзи қиёмат ана ҳамин накӯкорию эҳсонкорӣ ҳам албатта ки инсонро ба як дараҷаҳои баланд бурда, ба қуллаҳои баланд бурда мерасонад. Ва чӣ беҳтар аст, ки ин бо ин гурӯҳ рафиқ ва ҳамроҳ бошад инсон дар рӯзи қиёмат. Яке аз фоидаҳои ростқавлию ростгӯӣ. Ва дигари фоида ва манфиати ростгӯӣ фармудаи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллама ба ҷо овардан аст, ки «Инна сидқа яҳди илал бир ва иннал бирра яҳди илал ҷанна». Бинем, ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин ҳадис мефармоянд, ки ҳатман инсони ростгӯ ба некӣ меравад, мерасад, ва ҳамоно некӣ инсона ба ҷаннат бурда мерасонад. Ва сеюм ҳам ҳидоят ва роҳнамоӣ ба сӯи ҷаннат аст, ки ин ҳадис далели ҳар ду гуфтаҳо аст, ки албатта ки яке аз роҳҳои ба ҷаннат ноил шидани банда, уммати паёмбари гиромӣ, дар чӣ аст? Дар ростӣ нуҳуфта аст, ки яке аз роҳҳош ҳамин аст, ки мову шумо бояд ҳатман ростқавлу ростгӯ бошем ва кӯшиш кунем, ки аз забони мо сухани дурӯғ берун нашавад. Ва дигар фоида ва манфиати сухани рост, ростқавлӣ ва ростгӯӣ ҳамин аст, ки инсон боиси наҷоти шахси ростгӯ мегардад. Яъне ки сухани рост боис мешавад, ки инсон наҷот меёбад ҳам дар дунё ва ҳам дар қиёмат. Ва панҷум, боиси бахшиши гуноҳон мешавад ростқавлӣ, ростгӯӣ. Ва ояи муборакае, ки тиловат кардем, ва яғфир лакум зунубакум, далели он аст, ки ба сабаби имон овардан ба Аллоҳ ва тақво, худо таъсира пеша кардан, ва қулу қавлан садидо гуфтем, ва ҳар гоҳе ки инсон сухан гуфт, сухани росту устувор, ва яғфир лакум зунубакум, яке аз фоида ва манфиатҳои ростқавлию ростгӯӣ, албатта, ки гуноҳи инсон бахшида мешавад. Замоне ки гуноҳи инсон бахшида шуд, албатта ки банда комёбу муваффақ мешавад, Парвардигори худша аз худаш розӣ мекунонад. Бисёр, дар бисёр маврид инсон замоне муртакиби гуноҳ мешавад, ки қасдану саҳван ё ин ки кам мешуморанд сухани дурӯға, суханҳои бофтара, ва чӣ кор мекунанд? Беаҳамиятӣ мекунанд дар мавриди сухан карданшон. Аз ин лиҳоз бисёр хоҳиш мекардем бинандагоне, ки алҳол моро мебинанд, ки дар хонадонам кӯшиш кунем, ки мо худ намунаи ибрат бошем, дар ҷомеа намунаи ибрат бошем. Агар соҳибкор ҳастем, чандин зердаст дорем, агар роҳбару сардор ҳастем, чандин кормандое дорем, ки мо худ дар навбати аввал намуна бошем, ки аз забони мо сухани дурӯғ берун нашавад, ҳамеша ростқавл бошем. Ва ҳамин ростқавлии мо боиси наҷоти мо дар дунё ва дар қиёмат, ва ҳамин ростқавлӣ боиси бахшиши гуноҳҳои мо мегардад. Ва дигар, ростқавлӣ амали инсона ислоҳ мекунад, юслиҳ лакум аъмолакум, чуноне ки пештар гуфтем. Ва ҳамон шахси ростқавл, ростгӯ дар дунё ҳамчун як шахси бо эҳтиром муаррифӣ мешавад. Яъне ки имрӯзҳо ҳастанд нафароне, ки дар ҷомеа баъзан ҳолат дида мешавад ё мешунавем, ки аз баъзе, на аз ҳама, аз баъзе афрод мардум, оммаи мардум нафрат доранд. Аз ҳисоби чӣ? Аз ҳисоби забони нопок доштанаш, аз ҳисоби сухани дурӯғ зиёд гуфтанаш, аз ҳисоби мардума зиёд фиреб кардан нафрат доранд. Ва он нафароне, ки дар байни мардум ҳамчун шахси ростгӯ, ростқавл мардум мешиносанд, албатта ки як эҳтироми хосаи худшона доранд. Ба ҳамин хотир кӯшиш кунем, ки ростқавлу ростгӯ бошем, то ки ҳамин ростқавлӣ ва ҳамин ростгӯии мо сабаби ислоҳи амалҳои мо шумо шавад. Ва дигар фоида ва манфиат қавлӣ ҳамин аст, ки баракат дар зиндагӣ ва дар кору бор зиёд мешавад. Яъне мо хоҳем, ки дар тиҷоратмон, дар чорводоримон, дар деҳқонию зироаткоримон, дар кадом умури зиндагӣ, дар ҳама, дар тамоми умури зиндагии мо, кадом кору касберо ки мо машғул набошем, албатта вақти замоне ки мо ростқавл ҳастем, ростгӯ ҳастем, ва ҳамин ростқавлӣ ва ростгӯии мо сабаби бо баракат шудани касби мо мегардад. Ва кӯшиш кунем, ки ҳеҷ гоҳ сухани дурӯғ аз забони мо берун нашавад, ба хотири оне ки ба сабаби ҳамин сухани дурӯғ мо метавонем, ки бараката аз зиндагонии худ решакан кунем. Ва мебинем, ки баъзе нафароне, ки имрӯз ба бебаракатӣ ва ба чӣ душвориҳое дучор шуданд, ба чӣ мушкилиҳое эҷод шуд болои саршон, зиёдтар ана ҳамун самараи дурӯғгӯии шахс аст, самараи мардумфиребии шахс аст, ки ин исломе, ки мову шуморо роҳнамоӣ мекунад, таъкиди китоби осмонӣ ва аҳодиси паёмбари Худо ва гуфтаҳои бузурго ва сардори мазҳаби мову шумоам, ки барои мову шумо ин худ як намунаи ибрат ҳам ҳаст. Ва мову шумо аз таърих медонем, ки ҳазрати имоми аъзам раҳматуллоҳ алайҳ Соҳибкор буданд, тоҷир буданд ва ҳеҷ гоҳ дар тиҷоратшон сухани дурӯғ намегуфтанд ва ҳеҷ гоҳ мо аз ҳамун китобҳое, ки дар атрофи ҳаёти ҳазрати Имоми Аъзам раҳматуллоҳи алайҳ мехонему медонем, ки бинем, ки дар тиҷоратшон ҳеҷ гоҳ кӯшиш намекарданд, ки як сухани дурӯғ, як мардумфиребӣ бошад дар тиҷоратшон. Ва ҳамун тиҷорат ва ҳамун соҳибкории ҳазрати Имоми Аъзам раҳматуллоҳи алайҳ чӣ қадар бобаракот буданд ва ҳеҷ гоҳ шогирдҳоро намегузоштанд, роҳ намедоданд, ки чӣ кор кунанд: як моле, ки айбу нуқсон дорад, ҳамун моле, ки нуқсон дора, нуқсонша пӯшонида, яъне сатр карда, ба мардум бифурӯшанд. Яъне ки таъкид ва роҳнамоии ҳазрати Имоми Аъзам раҳматуллоҳи алайҳ ҳамин буд, ки ҳамеша агар ягон моле мебуду камбудӣ медошт, ба харидор, лабай, ба харидор муайян мекарданд. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳазрат домло, як савол дорем. Хоб. Пешакӣ як саволтон дадем, беҳад ҷавоби хушро омад. Як савол дига дорем бо. Гӯш мекунам. Ҳамин дурӯғ гуфтан дар шариат ҷоиз ҳаст ё нест? Саломат, сарбаланд бошед. Хоб. Дурӯғ гуфтан ва суҳбат доштем дар атрофи ана ҳамун фоида ва манфиатҳои ростқавлӣ, ки гуфтем, ки боиси баракат дар зиндагӣ ва кору бор мегардад. Инсон имрӯзҳо ҳастанд нафароне, ки шикоят мекунанд аз хуб набудани кору бор дар зиндагишон ва барои пешрафт надоштан дар тиҷоратшон. Яъне яке аз роҳҳо, яке роҳҳои аз ҳамин мушкилиҳо берун шудан ва бебаракатӣ бардошта шудан ҳамин аст, ки, бинандагони гиромӣ, мо имрӯз худмон аввал, дар дараҷаи аввал, ростгӯ, ростқавл бошем ва дар дигар маврид фарзандора, аҳлу оила, хонадон, наздикҳоро роҳнамоӣ кунем, ки то ки ростқавлу ростгӯ бошанд ва ҳеҷ гоҳ кӯшиш накунанд. Агарчи ин ростгӯӣ ё ки сухани дурӯғ гуфтан дар назари баъзи мову шумо гуноҳи кам бошад, намоён бошад. Лабай. Салом алейкум. Ва алайкум салом ва раҳмат. Қориҷон, хубе? Саломатиҳо хубе? О, раҳмат, саломат бошед, гӯш мекунам. Савол доштем. Хоб. Ду савол дорем, қориҷон. Якум савол: оё ростқавл будан осон аст ё ки душвор аст? Бояд чӣ кор кунем, ки ростқавл бошем? Дуюм саволам: кӯдаконро ба ростгӯӣ чӣ гуна таълим медиҳем, ки ростгӯ шаванд, ба рост гуфтан одат кунанд? Саломат бошед. Кӯдаконро ду саволи дигар омад. Ва ҳамин фоида, ки гуфтем, албатта, ки дар ҳадис омадааст, ки المسلم من سلم المسلمون من لسانه و يده. Яъне ки мусалмони беҳтарин, афзалтарин мусалмон ки аст? Ҳамон мусалмоне аст, ки аз забон ва дасти ин мусалмон дигар мусалмонҳо дар амн бошанд. Яъне ки яке аз роҳҳои афзал будани мусалмонии мо ҳам дар ҳамон аст, ки мо бояд ки ба забонмон озод. Паёмбари гиромӣ, агарчи забон як узви андак аст, аз даст дида ҳаҷман майда аст, хурд аст, аммо паёмбари худо гуфтанд: من لسانه و يده. Дигар мусалмонҳо аз забон ва дасти ин мусалмон дар амн бошанд, яъне ки зарару зиён ба забон нарасонад, бо дасташ нарасонад. Мо кӯшиш кунем, ки ана ҳамон зарару зиёнҳо дигарон нарасад. Инҷа савол буд, ду саволе ки дигаре буд, яъне ки оё ростқавл будан осон аст? Албатта, осон аст. Агар шахсе, ки имони ба Худо ва ба рӯзи қиёмат дошта бошад, ҳатман ростқавлиро интихоб мекунад. Яъне ки инсон медонад, ки бозгашти банда ба сӯи Парвардигор аст, бозгашти ҳамаи махлуқот ба сӯи Офаридгор аст ва мову шумо дар ҳузури Офаридгор қарор мегирем ва кӯшиш кунем, ки дар ҳамин ҳоли ҳаёт будан агар ба ҳамон гуфтаҳои Қуръону суннат амал дошта бошем, чуноне ки ояи пештар гуфтем: إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Худованд ҳидоят намекунад шахси исрофкору ва дурӯғгӯро. Вақте ки мо сухани дурӯғ аз худмон дур кардем, ин албаттара ки сабаб мешавад, ки ҳамин ростгӯ ки шудем, исрофкориро аз худмон ки дур кардем, ҳидоят бар мо насиб мешавад. Ҳидоят ки, нури ҳидоят ки бар мо насиб ки гашт, албаттара ки барои мо сухани рост гуфтан басо осон аст. Ва бинед, ки имрӯзҳо нафаре ки пойбандии ибодат мушкилӣ мекунад, яъне ки як ибодата, як фаризаи илоҳиро анҷом дода наметавонад, яке аз сабабҳои ана ҳамон фаризаи илоҳиро анҷом надодан, натавонистан анҷом додан, ин дар чи аст? Дар гуноҳ аст, дар саркашӣ аст. Замоне ки инсон сухани дурӯғ дорад, ҳаққи мардум мехӯрад, золим аст, ҳамин амалҳои, ҳамин гуноҳҳо сабаб мешавад, ки инсон пойбанди ибодат шуда наметавонад. Яъне ки як ибодата анҷом дод, дигар ибодата ба ҳузури дил анҷом дода наметавонад. Ва бисёри ҷавоное ҳастанд, ки имрӯз ба беиззатӣ, бешарафӣ расиданд. На танҳо ҷавонон, бисёри мардум, яке аз сабабҳош ҳамин аст, ки замоне ки банда зиёд саркаш мешавад, зиёд гуноҳ анҷом медиҳад, зиёд тарки фармони Худо мекунад, албаттара ки баъдан ҳамин беиззатӣ, ҳамин бешарафӣ болои инсон меояд, ки Худо мову шуморо дар аввали суҳбат гуфтем, ки таъкиди Парвардигор, амри Парвардигорам ҳамин буд, ки وقولوا قولا سديدا. Замоне ки мо сухан мекунем, бояд сухани рост устувор бошад. Агар хилофи ин бошад, сухани дурӯғ, туҳмат, буҳтон бошад, албатта ин хилофи гуфтаи Худо аст. Ва дар ин ҳолат инсон чӣ кор мекунад? Беиззату бешараф мешавад. Ва дигар саволи мо буд, ки кӯдаконро чӣ тавр мо тарбия кунем ба ростқавлӣ? Яъне ки мо дар хонадон, дар ҷамъият, дар ҳар куҷое ки набошад, чунон ки пештар гуфтем, мо худ намунаи ибрат бошем. Яъне ки ҳар чизе ки аз Қуръону суннат мо дар хонадон баён мекунем ё ки дар ҷомеа ба гӯши мардум мерасонем, аммо худ амал намекунем ва худ намунаи ибрат намебошем, мо ҳеҷ гоҳ умед накунем, ҷамъият, ин фарзандо, ин зердастҳои мо ба гуфтаҳои мо амал. Яъне ки мо имрӯз ҳамчун падар, волидайн, падару модар, ҳамчун роҳбар дар кадом корхонаву ташкилоте ки набошед, ҳамчун як ходими дин дар кадом масҷиду дар кадом мадрасае ки набошем, ҳатман ҳар чизе ки мо ба шунавандаи худ, ба зердасти худ, ба фарзандони худ мерасонем, мо кӯшиш кунем, ки дар навбати аввал худ ростгӯ бошем. Ва мо худ ростгӯ ки шавем, албатта ки фарзандо аз мову шумо пайравӣ мекунанд. Як шайхи бузургеро пурсиданд, ки шумо кадом, ба кадом усул фарзандоро таълиму тарбия мекунед, ки ин қадар фарзандои шумо, чӣ писарон ва чӣ духтарони шумо, ин қадар фарзандои солиҳ ва солиҳа ҳастанд, яъне ки рафторҳои хуб ва шоиста анҷом медиҳанд? Ва он шахси шайху обид дар ҷавоб гуфтанд, ки ман дар хона худ намунаи ибрат ҳастам ва модари фарзандо намунаи ибрат барои духтаром, яъне ки писарон аз ман пайравӣ мекунанд ва духтаром аз модаршон пайравӣ мекунанд. Яъне ки яке аз роҳҳои фарзандоро таълиму тарбияи дуруст кардан ва ба ростқавлию ростгӯӣ одат кунондан ҳамин роҳи басо осонам ҳаст, замоне ки мо худмон ростқавл бошем, ростгӯ бошем. Ё ин ки дар урфият баъзан баён мекунанд, ки як падар дар хона ҳузур дорад ва як бародараш садо мезанад, ҳамин падара номаша мегирад ва падар ба сӯи фарзандаш хитоб мекунад, ки фарзандам, рав даҳани дари хона, фалон дӯсти ма омадааст, вақте мара пурсон мешавад, ҷавоб бигӯ, ки падарам дар хона нест. Яъне бинед, падаре ки дар хона ҳузур дорад ва ҳамзамон чӣ кор мекунад? Фарзанда таълим медиҳад, ки фарзанд дурӯғгӯ шавад дар оянда. Оё мо аз ин хатари ин эмин ҳастем, огоҳ ҳастем? Албатта, ин як хатари басо зиёд дорад. Мешавад рӯзе ки падар омада фарзанда дар хонааш садо мекунад ва ҳамин фарзанде ки аз падари худ таълим гирифта буд дурӯғ гуфтан, ва мешавад дар навбати худ ки ин фарзанд фарзанди худша равон мекунад ва ба ин бобои бузургвор ҷавоб мегардонад, ки падарам дар хона ҳузур надорад. Яъне ки мо ҳар чӣ кардем, كما تدين تدان, ҳар чӣ ки амал кардем, подоши ҳамонро мебинем. Яъне ки мо дар хона сухани дурӯғ ё ки суханҳои лағву беҳуда гуфта, дашном дода дар назди фарзандо, ҳамсарора, ки ин аз мавзӯъ берун нест. Фикр мекунам, ки яке аз иллатҳое, ки дар ҷомеа дида мешавад, ки бисёр падаро дар назди ҳузури фарзандо, ҳамсарои худа суханҳои қабеҳу дашном мекунанд, ки ин боис мешавад, ки фарзандо дар оянда аз падар пайравӣ мекунанд. Замоне фарзандо оила бунёд мекунанд ва кӯшиш мекунанд, чӣ кор кунанд? Ба мисли падар, чӣ хеле ки падар забони нопок доштанд ва суханҳои беҳудаву гуфтанд, дашном медоданд, ва фарзандоам ба мисли падар чӣ кор мекунанд, дар оянда мекунанд. Мехоҳем, ки ҷомеа солим бошад ва ин давлати мо давлати пешрафта бошад. Мо ҳамин, чуноне ки савол буд, кӯдаконро чӣ тавр ба ростқавлӣ ҳидоят кунем, роҳнамоӣ кунем, тарбия кунем. Ва имрӯз таъкиди мо ҳам, хитоби мо ҳам, хоҳиши мо ҳам ҳамин аст, ки мо, волидайни муҳтарам, фаъолон, ходимони дин ва аҳли ҷамоатчигӣ, ҳамагӣ бояд ки дар зиндагӣ худ намунаи ибрат бошем, дар масҷид намунаи ибрат, дар хонадон намунаи ибрат, дар ҷомеа намунаи ибрат бошем. Иншоалло, ки баъдан ин ҷомеаи мо аз ҷомеае мешавад, ки пешрафта ва тараққӣ карда аз нигоҳи диниву дунявӣ. Иншоалло, мо шумо ба як муваффақиятҳо ва комёбиҳои бузург ноил хоҳем шуд, ки ин ростгӯӣ ва ростқавлӣ яке аз сифатҳои муъминон аст, ки Худованд муъминҳои комёб гуфтанд, ҳамон муъминҳое ҳастанд, ки зиндагӣ, дар умури зиндагӣ, дар кадом ҳолате ки набошанд, чӣ ҳолати тандурустӣ аст, чӣ ҳолати беморӣ аст, чӣ ҳолати фарохӣ аст, тангдастӣ аст, дар ҳама ҳолат чӣ кор мекунад? Ростқавл аст ва ростгӯ аст. Ва охиру даъвоно ан алҳамду лиллоҳи раббил оламин. Саломату сарбаланд бошед.